ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 3 декабри соли 2020. шумо бисёритон дар комментария нависондем ки аиҷа хона биёв, аиҷа мошин, аиҷа заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ биёв. Инамо кофтем, ёфтем, баҳри шумо пешкаш мекунем. шумо барои дастгирӣ кардани мо як дона лай монед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. видеонаворро сар мекунем. айхонаҳои фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшӣ ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад, мега соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем ва яъни Гарадок. 3 комната квартира дар 8 ошона қарор дорад. 79 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. новостройка аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. ремонти хона 100%. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 475,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, наздики стадион. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 232,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаро сирохшуна фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. 1 комната квартира дар 6 ошона қарор дорад. 43 метри квадратӣ. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документ ҳам дорад. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, магазин дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 189,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кришаш маҳкам аст. нархаш
225,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гифтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳоти лоҳур. 6 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. кухни, баня, ҳоҷатхона, битоноши рехтагӣ. хонаро суроғ фурӯхта мешавад. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 120,000 сомон. документ ҳам дорад. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гифтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки ҷалолиддини балхӣ. 6 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. 2 дар хонаш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. 3 дар хонаш без ремонт, коробка аст. кухни, баня, анҷомхона ҳам дорад. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100%. хонаро суроғ фурӯхта мешавад. сум дар корай ба ҳамин хотир суроғ мефурӯшанша. нархаш 255,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гифтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа иншоалло дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. видеоро падилиса кунед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо ҳам қатар видеоҳоро зуд бироварда мегирем. шумо фақат моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамҷо дастрас мекунем. хона боша ё замин ё квартираи фурӯшӣ ё мошинои фурӯшӣ боша, шумо фақат фикротонро дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо ҳатман мехонем бародаро ва агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо фақат моро дастгирӣ кунед. видеоро падилиса кунед. дар видео лайк монед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай бародаро, то видеоҳои оянда. хай.